ассалому алейкум толибилмон ва шавқмандони химия ки то ҳол бо дархост ва хоҳиши худ ба ман ирсол намудед ки мавзӯи кислотаҳоро ва пайвастагиҳои гидрогениро ба шумо ба намуди навиштани формулаи графикӣ фаҳмонда бошам аз инҷо мо барои формулаи графики моддаҳоро донистанд аввал кислота ё пайвастагиҳои гидрогениро менависем кислотаи хлорид ашхлор фторид аш фтор йодид аш од брӯмит аш бром сулфид ё гидроген сулфид шдуэс ами ак ншс сч метан навишта шудааст мо аз рӯи ин пайвастагиҳо яъне пайвастагиҳои гидрогени ки карбон литроген сулфур бром ва хокӯза ҳосил кардаанд мо формулаи графикии онҳоро тартиб медиҳем барои навиштани формулаи графикии онҳо ба мо лозим меояд ки мо валенти онҳоро истифода барем гидроген доима валенташ як аст бинобар ин ҳангоми гидроген бо хлор формулаи графикиашро навиштан дар байни онҳо як банд гузошта мешавад гидроген бо фтор гидроген бофтор як банд гузошта мешавад гидроген бо ёд низ чунин аст ашбром низ чунин навишта мешавад гидроген сулфит сулфур аз ҳисоби он ки ду валента аст мо сулфурро навишта ба он ду атом гидрогенро тасвир мекунем нитроген се валента мебошад бино бар ин мо ба нитроген се атом гидроген мегузорем ва пайваст мекунем ва метан бошад чор валента аст карбон бинобар ин мо карбонро навишта ба он чор атом гидрогенро илова менамоем ин дар бораи пайвастагиҳои гидрогенӣ ки галлогенҳо ва ғайриметаллҳо карбон нитроген сулфур ҳосил карда метавонанд барои шумо буд агар дар сурати навиштани формули намакҳо ба ҷои атомҳои гидроген кали бари ва дуруст кардани валианти онҳо аз инҳо истифода намуда мо метавонем бо чунин тарз формулаи графики намакҳоро тартиб диҳем ки онро ман дар видеоҳои оянда ба шумо нишон медиҳам ана акнун кислотаи сулфат пайвастаги кислотаи оксигендор с4 навишта мешавад 833 кислотаи карбонат h3 по4 кислотаи ортофосфат ё фосфат мегӯем hнc кислотаи нитрат дар байни пайвастагиҳо кислотаи нитратро мо чунин менависем аш о нитроген оксиген оксиген ва дар ин ҷо чаро чунин гузошта шудааст аз ҳисоби он ки мо вақте ки дар инҷо валентнокии нитрогенро меёбем валенташ ба чор баробар буда дараҷаи оксишавии нитроген ба панҷ баробар аст ва дар бисёр адабиётҳо гуфта шудааст ки нитроген аз ҳисоби он ки дар инҷо ба гуфтан мумкин ки ин оксиген میتوند که الکترون آزاد را به دیگر اتم نیز پیوست شود از این رو اینجا تنها یک بند گذاشته می شود که این ولین را اشاره می کند در بعضا ادبیات ها درجه اکس شوی به ولین نوکی برابر افت است که آن نسبتا درست است و درجه اکسی شوی هشنه به پیلوسی پنج ولین نوکیش به چور ولین نوکی نیترگین به چور و درجه اکس شویش به پنج برابر است وقتی که ما ولین نوکی آن را معایم کردنی می و در آن صورت برای ولینت اتمی مرکزی را یافتن ما از ولینت پایوستگاه استفاده می‌کنیم اکسیژن دویم و دو, دو برای چی برای اون که از روی فرمول 8 طرح N استفاده می‌بریم N اکسیژن در سیستم داوری در گروهی شش است اگر ما از هشت شش را طرح کنیم دو حاصل می‌شود و در اینجا می نویسیم که در چه خیلی که میدانیم یک ولینت است دویم و در صورتی گذاشتن در اینجا ولینتش با миқдори атомҳо зарб карда шуда ба атоми номаълум ки мо бо х ишора кардагӣ ҳастем ҷамъ шуда сипас ба ду зарби се бояд баробар шавад ва аз ин ҷо мо чи хеле ки навиштем мо муодилаи хатиро ҳал мекунем вақте ки аз ин ҷо сро меёбем х баробар 6ш тарҳи д яъне ки дар инҷо ду зарби се 6ш ва ду вақте ки мегузарад ба ин тарифи баробарӣ минс д мешавад аз ин ҷо мо ёбем с баробар чор анакнун бо ҳамин тар сулфур карбон фосфор ва дигарҳоро ёфта мо чунин мекунем кислотаи сулфат 8 со 4 барои навиштани формули графикии он мо фаҳмидем ки сулфур шш валента аст ҳангоми ба оксиген валенташ ду гузоштан ва ба гидроген як гузоштан агар мо сулфурро ёбем дар инҷо мефаҳмем ки ҳаш тарки ду шаш аст و بنابر این در اینجا گیدرگین ها را از روی ولنتشان گذاشته سلفور را به مرکز میگذاریم و سپس اکسیژن ها را به اون پیوست میکنیم برای اون که سلفور ولنتی 6 دارد اکسیژن ولنتی 2 دو دارد چه خیلی که میبینیم در این اکسیژن 2 در آن اکسیژن هم دو بند در این اکسیژن هم دو، در این هم 2 اكو در مجموع انا دو، دو، 2 یعنی که همگی 6 بند خیمیوی حاصل شد ана акнун кислоти карбонат ашт сео се дар судати навиштани ин формула чи хеле ки мо дар поён гуфтем муайян кардем ки карбон валенташ ба чор баробар буд ана аз ин рӯ мо чунин менависем гидроген гидроген карбон оксигена бо бандҳояш валенташ ду аст мегузорем васипас карбону оксиген чунин банд навишта мешавад дар инҷо формлаи графикии кислоотаи карбонат оварда шудааст кислотаи орто фосфат ё ин ки мо фосфат мегӯем ӯ чунин навишта мешавад атоми гидрогенро гузошта сипас атомҳои оксигенро мегузарем ва байни гидрогену фосфор атомҳои оксиген меисанд барои он ки валентнокии оксиген ду аст ва сипас аз ҳисоби он ки фосфор панҷвалента мебошад дар ин пайвастагӣ мо боз ду атом ба оксиген илова мекунем чи хеле ки дидем дар кислотаи ортофосфат миқдори оксиген чорто аст ва чи хеле ки мешуморем як ду се чор атоми оксиген як атом фосфор ва се атоми гидроген бо тартиб пайваст шуданд ин дар бораи формулаи графики ин дар бораи формулаи графикии кислоотаҳои оксигенор ва беоксиген ва пайвастагиои баъзеаз ғайриметаллҳо буд ки мо барои шумо маълумот додаем агар хоҳед ки мавзӯъҳои оянда боз чнинбо чунин шакл барои шумо мавзӯъҳо фаҳмо ва содда бошанд пас фикри худро навишта ба мо ирсол кунед то мо камбудиҳои мавҷудро ҳаллу фасл кунем ба диққататон ташаккур